Аз суҳбати аҳли дунё бипарҳез, то тирадил нашавӣ. Аз ҳама муфлис шав, агар муҳаббат хоҳӣ. Аз худ биталаб, агар ҷавонмардӣ. Аз уфтодагон бигзар, то дар наяфтӣ. Аз ҳукм рӯ матоб, то осӣ нашавӣ. Озори кас махоҳ, то озурда нашавӣ. Оҳистагӣ кун, то шайтон бар ту зафар наёбад. Агар дӯстӣ, заҳр биталаб. Агар роҳравӣ, роҳи хароба гир. Агар ошиқӣ, як савдо кун. Агар суд хоҳӣ, худро бош, то худро бошӣ. Афтодаро дарёб, то дастгир ёбӣ. Инсофи халқро бидеҳ, то ситамгар шавӣ. Он кор кун, ки ҳақ писандад. Он ки бо ту бадӣ кунад, бо вай некӣ кун, то қадри ту биафзояд. Андешаи дунё кун, то парешон нашавӣ. Ихтиёри худро дар гӯшае неҳ, то мухтор гардӣ. Аз ҳақ ёрӣ хоҳ, то нусрат ёбӣ. Аз ғайри ҳақ эътимод накунӣ, то пушаймон нашавӣ.